салому алайкум дӯстон. Бисёр клиентҳо бамбук маркировка мепурсиданд барои болои диван, барои адёла. Ина марҳамат тамошо кунем. Метраш 25 сом сар мешавад то 90 сомона ҳаст. Барошон аз 1.80 то 2.5 метр 2.40 ҳаст. Ин хеле дискиё тайёршам ҳаст. Як ба як 5 та ранг 3D 5 та ранг дорад. Ина бо диққат рангошро тамошо кунед. Беҳад материалш материали хушрой. Адрес бозори Карвон, якум дарвозаи Пажака, дасти рост, чорум қатор, 166 дукон. Агар аз тарафи Карвон Сити биён, охири Хитой бозор, наздики Хитой бозор мешавад. номери ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. Занг занед. Оптимам доранд, доставка ба ҳама ҷо доранд. Беҳад материали хушрой. Ин материал камёфта, камай хеле материало. Ина бо диққат тамошо кунем. Барои адёл, барои дувом. Ин хелиёш ҳаст, 10 ранг дорад. Барои шубарам ҳаст. Ҳам барои шуба мегиранд, ҳам барои болои диван мегиранд. Беҳад материалшон ғавси мулоимак, хеле жёстки, сахт нест, мулоимак. Ин бо аднатонишам ҳаст, хеле парпарак ҳаст, шолшам. Беҳад материалшон материали наздак. Касе ки заказ карда марҳамат. Дастархонвори ҳаст, 15 сом сар мешавад то 35 сомона. Барошон 1.5 то 3 метр доранд. Тайёрш ҳаст 3 ба 3 25 сомона. дӯстон лайк подписатсияро фаромӯш накунед. Пешакиаматон дар раҳмат барои дастгиритон, барои лайкотон.